ҳамза 22 сола, Лараш Рудон 46 сола, Саъд Бударс 18 сола, Амин Берноси 38 сола, Юсуф Набил 14 сола. номи ман Рашид аст. ман ронандаи такси мебошам. дар ситоиши дастҳои заҳматкашида. ин далиле буд то ин имтиҳонро миёни мардҳо анҷом медиҳем. онҳо фикрашонро дар мавриди дастҳои заҳматкашида баён мекунанд. дастҳо як мард аст, бандаи худо. маълум ки хеле корҳои сахте бо ин даст анҷом додааст. дар рӯи ин дастҳо обилаҳои зиёде ба назар мерасад, ки нишонаи заҳмати зиёд аст. гӯё бо хоки зиёд сару кор дорад. мисли дастҳои як боғбони 50 то 55 сола аст. шабиҳи дастҳои як пирамард аст, як устои моҳир, мисли наҷҷор ё таъмиргар. ҳар касе ҳаст зиёд кор мекунад. ба назарам ки дастҳои як зан аст. шароити кори сахте дорад. эҳтимол як кишоварз ё як хидматгори хона аст. ба эҳтимоли зиёд рӯзе 10 соат кор мекунад. ин дастҳо гӯё аз ҷанг баргаштаанд ва маълум аст ки заҳмати зиёд кашидаанд. ин дастҳо як зани заҳматкаш аст. шулаш тавре аст ки зиёд бо дасташ кор мекунад. ва ҳоло қисмати ҳайратовари имтиҳон, вақти ин мардҳо мутаваҷҷеҳ шуданд ки ин дастҳо мутааллиқ ба чӣ касоне ҳастанд. хоҳари ман ғизо мехӯрам ва баъдаш мизро тамиз намекунам. рахти хобамро ба тартиб намедарорам. ба хона меоям ва либосҳоямро ба ҳар тараф мепартоям ва ҳамаи онҳоро ту ба тартиб медарорӣ. ман воқеан мутаассиф ҳастам. то ҳол борӣ нашудааст ки мо бинишинем ва ҳарф занем. ҳамеша мисли мушу гурба ҳастем. дастҳои маро бибин, аз дастҳои ман ки беҳтар аст. воқеан шармандаам. намедонистам он дастҳои ту ҳастанд. ва ман бояд ба ту кӯмак кунам. мояи шармсорем аст, ин дастҳо ҳам бояд кор кунанд. ин духтари ман, Марва, боварам намешавад ки ин дастҳои духтари ман бошад. воқеан он дастҳои ту буд? модари ман, воқеан дастҳои модарам буд? дуруст аст, ӯ хеле зиёд кор мекунад. хеле дӯстат медорам. ҳар чӣ қадар ҳам талош кунам, наметавонам ҷуброни заҳматҳоеро ки барои мо кашидӣ бикунам. бё инҷо. қасам мехӯрам ки шустани зарфҳоро шурӯъ мекунам. ҳамсара? احساس میکنم البته که مولی آن است. میدونم. مادرم ملیکه. او پس از مرگ پدرم سخت در تلاش است. وقتی من کوچک بودم پدرم وفات کرد. او با سختی در بیرون کار میکرد تا بتواند احتیاجات زندگیمان را مهیا کند. خرج بزرگ شدن و تحصیلم را بدهد. فقط امیدوارم که مرا ببخشد. همیشه برای خوشحالی من زحمت کشیده است. یک دست صدا ندارد، اما دست در دست همه چیز آسان است. بیایید یاوری همدیگر باشیم.